Кадоме ки билетҳои арзон дар кора, марҳамат ба WhatsApp авиакассаи Шаҳноза занг занед. Билетҳои арзонай ва боваринок. Ой, ма далави об, кӯдак дар пеши молу гов, ту боша рӯзи дароз хоб. Но, но, бисёр накушов, бира бимон ов, иҷа биё гов. Аз ма биёмону ов, нишон метим гова. Монди ова? Куи зани ма интернет чӣ биёва? Хабари рӯз аз Азия Плюс. Кайко Азия Плюс хабарша бугу чия? Ҳе мардак, ай ҳамин рӯз пас ҳуқуқи зану мард баробар аст. Чӣ? Мисол корҳои хонаро тақсим мекунем. Ман розӣ. Ту авқот мепазӣ, ман мехӯрам. Ту пасуда мешӣ, ман дам мегирам. Фаҳмо? Мардак, ман розӣ. Оча, ота! Лабай бача, биё. Биё бачаҷон. Алейкум салом бачаҷон. Ачкара не, ачкара. Биё бачаҷон. Зе милата бача. Има мегум чида хона торика чихела ку? Ачки нав гирифтум ачки. Бача да ҳама чӣ мезебо. Бачаи нозани дунёя ёхи. Ихшро я? Нав гирифтум ша ачки гирифтум. Иҷа да ман ранг ёки. Чинон шорухан буришидам. Хоз ман мошин. Ина мошинчома ёфтум оча. Ина ина таёфтум. Айтаги сандиқ ёфтум, кадом гирифта ба фикрам муш бурдага, ина балоноша хӯрдай муш. Э мошинчоро ясмо бачам, дар куҷо будӣ? Ма дар оғул. Дар оғул? Дар оғул чӣ кор мекардӣ? Охи э оча, ота. Оча, ман як чиро нафаҳмидам. Чиро нафаҳмидӣ? Чида як говмон сап сурхай, як гови дигамон сиёҳай, хеле серьёзно. Э бачаи содае, о гови сирхиш модая, яъне ки арӯз. А о гови сиёш нарай, яъне ки шуша. Во шуш арӯз, шуш арӯз, арӯз шуш. Э ота, ба чида дута пишак дорем, ҳарду сиёҳай, якташ майдака, якташ калонай. Она гуфтум бачаҷон ку. О пишаки майдакиш арӯсай, пишаки калони шу. Яъне ки дар дунё чӣ махлуқи ҷондоре ки ҳаст, ҳамаш арӯс дорад. Ва чида ҳама ҳама чи арӯс доштай, ма арӯс надорум, чи дар арӯс? Бачаҷон, оли ту майдаи, калон шав, турам арӯс меёвӣ? Ки? Рост мега очад, оли калон шав, ба арӯс меёвӣ бача. Не, ман арӯс мегум, ман арӯс меёвӣ, ман арӯс мегум. Бачаҷон, оли ту майдаи, барои арӯса майдаи. Не, охи, ола гов арӯс дора, катику, пишак арӯс дора, шумо доре, ма чи ман одами ҷондорум ку, ман одам ҷондорум, ма чи дар арӯс надорум, ман арӯс дар кора. Ту арӯса чӣ кор мекунӣ, бачам? Чихе чӣ кор мекунам, чихе чӣ кор мекунам? Ика одамо арӯса чӣ кор мекунанд? Уна гов ку арӯс дора, пишак арӯс дора, э? Арӯса мефурӯшам, зан мегирам. Хуш омаден, хуш омаден ҳамкорои азиз, хуш омаден. Ина мантуи ма тайёр шуд. Марҳамат, хуш омаден, бо ишои таом марҳамат. Устодҷон. Э, охи ман ҳамин шуморо мегӯм ки ҳамин манижа духтари қобилай, шумо мегӯем ки не. Ин охи бигирем, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ин давра ҳам студентӣ дам фақат 5, 5, 4 надошт. Таълими меҳнат фақат 5 мегирифт. Ман нон ҳамсун. Комилҷон, не ки қаншимизни ҳамин ҳамкормон. Бовар кун, ҳамин хел ба мазза ки нани даҳат мемонӣ об мешия. Ана ки сардон гуфт мара. И барои шуморо ҳам ҳамкурстонай, ҳам ҳамкортонай, ҳам чия? Янгатон. Янга, янга. Фаҳмидӣ? 5 панҷа ҳанара ёхи, як ҷони ширина е. Ба таърифа ҳаста, ба таърифа ҳаста. Мегум Комилҷон, ҳамин байни ҳамкурсомон ҳамин худат неке, ҳа? Шусраки кара гирифтӣ. Хай, акин насиб ба таъде насиб. Те чӣ да нагирифтӣ? Ина чо када буд, ина мегирифтӣ чо мухайра. Э, рости гап гирифтанӣ будум. Успет накардам, э? Я мохоме гирифтам, бурдаша мегӣ, сел бурдаша. Чия, Комилҷон? Мегум ки хай худо додай та бой бу давлат чиди, иқдар хона, дару, мошину, дача. Охая? Шукрона мекунам. Ҳолям ҳаму янгамам худ мекунам охе. Ягон ягон пешхизмат бигӣ, ягон ёрдам кунам. Э Саъдиҷон, дар ин бора 100 бор гуфтам, янгата ба гардан нагирифт. 100 бор гуфтам. Инеми рашк, ач хеле рашк, рашк намемона охе. Ина боя борган мегум ша, ина гӯш ки худат бад ба чишмои худат бибин. Манижаҷон, ҳамин хонада намешава ки як духтараки хуш рака биёрем, ёрдамат куна, корот сабук биғелта, ҳамин хонада палисос шава, 4 угули хонана када бигарда намешава ёрдамат кунам. Не, намешава ки ҳам духтараки хушрӯаки гуфтагита ягон мардаки буз баланд дар пеши дар охрана бимонем, ранги кондитсионер бори суф куф куф када бигарда. Саломат бошед, дӯстам, бошед. Саломат бошед. Хуш омадед. Хуш омадед. Марҳамат, ай боло гузар. Ира барои ма кадӣ? Не, барои ту не. Яду меҳмони қадрдон меомад, хисиро меомад. Обама кию? Актрам одам меохи, ака гузар, биё чизе шидагиш, ака омадӣ. Аюса гузар, аюса. Саросима наша. Ҳами ҳамаш барои хитай, марҳамат гузар. Боши, боши. Дига со саломатӣ зур. Раҳмат, ҳама созан. Раҳмат. Хуш омадӣ, марҳамат кани гирифтанги, ячи гирифтанги. Э, ай куҷо омадӣ? Ма? Ай бозор омадам, дидам дарвоза я гуфтам я будрум. Э, кош ки ҳам дарвозаро маҳкам мекардем. Ма и авқота барои отам карда будам. И боша ким кадом ҷуроша файрод кардай. Беақлай, беақл. Ҷонибек? Лабай. И авқота бар. Меҳмоно барам? Ҳо, меҳмоно бар. Э, гирифтанги, гирифтанги иштиётон. Авқот биёр, авқот. Биёр, ангур гирифтанги. Э, саломат боше. Э, раҳмат, раҳмат. И Ҷонибек ай, шинохтша? Додари мара. Бачаи калон шуда. Э, боше, боше. О вақт омадагӣ будӣ майдаак буд. Ина калон шуда. Чӣ тим компот? Як компот резшем. Компот рези меҳмондар. Ҳамин барои хӯрдан, барои зебиш монда. Ба ҳазир гирифтан. Эҳтиёҷша нагирата. Саросима наша. Ба, о, оф. Бояд дига резе? Не. Ба ҳазир дам. Як курпаи рӯ биёрем? Не. Дили шуд бой. Ман аку мехезам. Мехезӣ? Хай бисёр наз мехезай меҳмон. Хай қадам бигӯ, охи куҷо мерӣ? Агар ягон хизмат шуд, бугӯ ман ҳал мекунам. Маро фаҳмиди охи? Ман ҳал мекунам. Ягон хизмат боша ҳал мекунем, ягон хизмат боша ҳал мекунем. Э, додар, ягон хизмати ту мада дар кор нест. Аввал ҳамин хурдагиҳои худта ҳал кун.